Як падар назди ман омад, гуфт: бачам, як насиҳата барои мардум бирасон. Бисёр гирья кард, қоматшам хам, асо дорад. Гуфт: бачаҷонам, ман, гуфт, се бачаи хуб дорам, соҳиби мол. Гуфт, ҳамин худо раҳмат кунад, ҳамсарам, гуфт, аз дунё гузаштааст. Як рӯз, гуфт, ҳамин ҳамсарам аз ман як хоҳиш кард. Гуфт ки мо бачаҳои хуб тарбия кардем, чӣ мешавад ки ин бачаҳоро даъват кунӣ, як маслиҳат кунӣ, ту падар ҳастӣ, моро ҳаҷ равон кунанд. Гуфт, ман омадам, фарзандома алоҳида даъват кардам. Гуфтам: бачаҷон, ҳамин модари шумо орзуи ҳаҷа дорад. Чӣ мешавад, мо дар ҳамин зиндагӣ қадар барои шумо меҳнат кардем, шумо як маслиҳат кунед, моро ҳаҷ равон кунед. Мега, фарзанди калонӣ гуфт: ман оли нав тиҷората сар кардам, пул надорам. Фарзанди дуввум гуфт: ман оли пулам дар банк мондагӣ аст, гирифта натонистесадам. Фарзанди севум гуфт ки шумо пир шудед, дигар қуввати ҳаҷа надоред. Гуфт, бисёр дилам аз фарзандом нороҳат шуд. Хонадонам омадам, ҳамсарам гуфт ки бо фарзандот маслиҳат кардӣ? Мегам, ман нахостам ки дили ҳамсарам бимонад. Гуфтам: бале, маслиҳат кардам, ваъда додам ки мавсими ҳаҷ омад, шуморо ҳаҷ равон мекунем. Гуфт, мавсими ҳаҷ омад, нафарое ки падару модарша дӯст медорад, нақшаҳо кашида, даводав доранд. Ин ҳамсарам дидааст ки аз фарзандо садое нест, дар фироқи хонаи худо шабҳо мегиристааст. Ман намедонам, як шаб ӯ бедор мешам, болои сарам ҳамсарам гирья дорад. Гуфтем: чаро гирья мекунӣ? Гуфт, ҳамин дилам дард мекунад. Гуфт, субҳгоҳон дасти ҳамсарма гирифтам, назди табиба бурдам. Табиб замони ташхис кардан гуфт: бобоҷон, ин кас кид мешавад? Гуфтам: ин ҳамсармай. Гуфт, ҳамин дилаш бемор шудааст аз ғама. Ҳамин чанд дору навишт, гуфт, ҳаминҳоро дар ҳол харидорӣ кунед ки ин модар, ин дилаш бисёр хатарнок аст. Гуфт, дорухата гирифтам, нафақам намерасад. Фарзанди калонима занг задам, гуфтам: бачаҷон, ҳамин модарат бемор аст, чӣ мешавад дар ҳамин харидории дору ёрдам кунӣ? Ӯ ба як овози дағал гуфт: ман пул надорам. Гуфт, хомӯш кард. Ӯ фарзанди дуввума занг задам, гуфтам: модар бемор аст. Фарзанди дуввумам, гуфт, садош дағал омад. Сеюмша, гуфт, занг задам, гуфтам: очатон беморай, ҳамин дилаш дард мекунад, назди табибо бурдем, чанд дору навиштанд, чӣ мешавад ҳамин якду доруакша ёрдам кунӣ, бачам? Гуфт, ин табибо ҳама дурӯғ мегӯянд, ӯ очам бемор нест, ӯ шуморо озор метаҳад. Гуфт, ҳамин чанд доруе ки қудрат доштам, харидам. Як намози шом, гуфт, дар хона танҳоем, фарзанди калониро занг задам баъди шом. Гуфт, ҳамин хомӯш кард телефонша. Боз занг задам, хомӯш кард. Сеюм бор, гуфт, занг задам ки ҳамн фарзанди хурдин бардошт телефони бародарша. Гуфтам: бачаҷон, э, гуфт, рӯзмон метӣ, мо дар як маърака истодем ҳамроҳи дӯсто, вале баъдтар занг бизан, мӯйсафед. Мо як хислате дорем, хаёл мекунем ки ин падарро мӯйсафед бигӯем, хурсанд мешавад. Ин бовар кунӣ, барои падар таҳқире ки фарзанд мегӯяд мӯйсафед. Охи ягон вақт ҳамин падарҳо номи фарзандша кӯдак намегӯяд, бачаҷон мегӯяд. Агар касе падарша мӯйсафед бигӯяд, бовар кунед, ин бовар ки иро худо намебахшад. Падар номаш мӯйсафед нест, номаш падарай. Мегас, боз занг задам, бачама бардоштум: бачаҷон, як дақиқа суханма гӯш кун. Гуфт, вақт надорем. Гуфтам, як лаҳза. Гуфт, бугӯ. Гуфтам, худо давлатон аз сартон бимонад, ҳамин модартон болои зонуи ман ҷон дод, пагаҳ ба ҷанозаи модартон биёед. Ҳайфи фарзанд ки беномусу беор шавад, وقتی پیری پدر و مادری او خوار شود.